Лаҳзаи тафреҳ. Дар ҳама полесҳои меҳани ман ишқ мерӯяд, муҳаббат мешукуфад. Дар ҳама полесҳои меҳани ман ханда мекоранд мардум, ханда мекоранд, ханда. Лаҳзаи тафреҳ. Ҳаҷву мутоиба, танзу лутфҳои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири ширинкалом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз Радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. Дуо. Як рӯз ҳофиз Қурмон Зардак ба хона ба сари ман омад, ки тӯй равем. Падарам то қади кӯча ба гусел баромад. Мавлоно, ба ӯ муроҷиат кард ҳофиз, як дуо бидиҳед, ки мо равем. Падарам ду даст ба дуо бардошта ба дуатан гуфт: аз миёни хору хас гул орзу, базми хушу дарзаи пул орзу. Лаҳзаи тафреҳ. Дар ҳама полесҳои меҳани ман ишқ мерӯяд, муҳаббат мешукуфад. Дар ҳама полесҳои меҳани ман ханда мекоранд мардум, ханда мекоранд, ханда. Лаҳзаи тафреҳ. Ҳаҷву мутоиба, танзу лутфҳои намакину тунду завқ, бахши шӯхиву хушгӯӣ аз хони эҷоди шоири ширинкалом Ашур Сафар дар лаҳзаи тафреҳ аз Радиои Фарҳанг бо ҳунарманди халқии Тоҷикистон Насриддини Нуриддин. Лаҳзаи тафреҳ. Дар таҳияи бахш саҳм гузоштанд коргардон Абдулмумин Раҳматуллоев, муҳаррир Лутфия Қурбонова.